ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар ин ҷо ман мехоҳам барои шумо дубайский паплинои вишивкадора нишон диҳам. Тоза якум сорта аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой 12 дуюм ряд. Набинед, анами нусхаҳо ҳамаш вай доранд, хитоиш ҳастай. Вале ине ки шумо мебинед, ино якум сор дубайскиянд. Чанд сомон? 700 сом мебосад. Нархи донаш 700 сомон будай. 3 метрш. Ияма? Хушрӯе. Ина 700 сомона. Фасон. Марҳамат, лавдоманишам ҳастай. Хе, ҳама ҷош гулам ҳастай. Ина, бинед. Новинкаҳои тоза. Агар бори якум сорт хоҳед, метавонед ки дархост кунед. Ино материалшон ламиражи ая? Ламиражи паплини, дӯстони азиз. Резинка кати вай накунед. Ана бинед. Ина намудамам хе. Хушрӯ 700 сомон. Ина розвиш ҳастай. Лавдоманӣ бо тураёзи. Нишон тим. Вишивка. Тоза якум сорт. Амира камакак исм мешава, када исм таракшам нишон тиям. Анаи тарафам ҳамашам хе. Фасон. ози дигарошам нишон метиям. Метавонед ки интихоб кунед. Ина марҳамат. Ҳамин намудо ҳамаш 700 сомон. Тоза якум сортш. И Луи Витонам будай, дӯстони азиз, дубайский тозаш. Ай намудош бо ҳастай дубайский паплино. Инош бо 500 сомонаш будай. Диде? Ина марҳамат. Анами дубайскиам чанд намуд дора. ҳозир ман шумо да 700 сомонаша нишон додам. Ина инош бошад 500 сомонаш. Марҳамат. Духтаракое ки вайёра материалои тозара нишон тиед гуфта будед. Бинед ки ҳастай ҳамино ҳамашон. Метавонед ки интихоб кунед. хулоса беҳтарин материало барои шумо. дӯстони азиз, иҷада ҳастай 350 сомонӣ шолкои дубайскӣ. Фасон рангошон. Хушрӯса букак. Хали шолка гуфта будан видео кунед. Ина марҳамат. Видеои шолкои дубайскӣ. калакои хушрӯ. Рангошон ҳамашон рангои аҷоиб. Фасон бо сангчиҳошон бисёрш санги дизайн задагай. ози дигар вайшам нишон метиям. Инаи рангакша. Инаи рангам бисёр нежни. қафои оинада омадай. намудам хушрӯ 350 сомонӣ. ози тарафошам нишон метиям. ҳамаи ҳамино шолкои Дубай. диде? Не, ин рангш. ин рангшам хушрӯ. хулоса ҳамашон рангои фасон хушрӯ. 350. инош чи? инош чанде? ҳамаш яксна 350. анаи намудоям. и араб гулакоям 350 сомонӣ будай, дӯстони азиз. аз иноям метавонед ки интихоб кунед.